Мошин навбатии мо Хундай Соната, соли барориш 2017, мошин вагон дӯстон. Мотор 2.4, сӯзишвори бензин. Мошин тоза, маълумот мекунем, успед мекунем. Ин состояни балонҳои мошин. Ин намуд аз қафои мошин. Ин дохили багажи мошин дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин 4 электроойна, оинчаш ҳамаш электронике. Коробка автомат, мантифон, монитор дорад дӯстон, мана мултирул. Хелдоро ҳайтон мана маълумот мекунем. Успед мекунем дӯстон. Лайка фаромӯш намекунем. Документош ҳамаш солона 100% дӯстон. Мошина нархи 130 ҳазор сомон футосиам боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 18 18. Агар маъқул шудагӣ бошад, занг мезанем. Мошина савдока нархи дастрасро мегирем дӯстон, успед мекунем. Лайка фаромӯш намекунем. Мошини навбатии мо Toyota Voxel, соли барориш 2008. Мотор 2. Ин бензин? Сӯзишворӣ бензин. Ана, қадди қомата бентон мана. Мошини семейный, яъне дохили қафои салони мошин. Топ тоза. Нархи 115 гуфтосиам боз муомила мешавад. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон пеш барои шумо маълумот медиҳем. Ан дохили салони пеш 4 электроойна. Оинчош электронике. Коробка автомат, монитор дорад, мониторам дорад дӯстон. Успед мекунем мошини тозаш ба битомона. Лайка фаромӯш намекунем. Нархи 115 ҳазор сомон футосиам боз муомила мешавад дӯстон. Документҳо ҳамаш солона 100%. Ҳам ту мегирӣ, мошина меби, мебинӣ, мегирӣ, мебирӣ сразу. Телефон барои маълумот 92 780 18 18 телефон мекунем. Мошина нархи дастрас ба савдо кара мегирем. Лайка фаромӯш намекунем дӯстон. Мошини навбатии мо Toyota Velfar, соли барориш 2014, мотор 2.4, бензин намешин? Бензин. Қаду қоматиша бентон дӯстон. Ин состояни балонҳои мошин. Мана ин намуд аз қафои мошин дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони қафо. Сиденьяҳо мана топпа тоза, пуштшандиам монитораш басона. Ин салони пеш 4 электроойна, оинчош ҳамаш электронике. Мултирул. Дута дери қафо электронный. Мана коробка автомат, мониторам доштааст дӯстон. Маъқул шудагӣ бошад, лайка фаромӯш намекунем. Мошини тозаи аз даст наметиҳем. Нархи мошини 170 ҳазор сомон футосиам боз муомила мешавад дӯстон. Документош ҳамаи солона, тап тайёр, 100%. Телефон барои маълумот 92 780 18 18. Маъқул шудагӣ бошад, телефон мекунем. Мошини савдо кара мегирем дӯстон. Мошини навбатии мо Toyota Velfar, соли барориш 2014, мотор 2.4, сӯзишворӣ бензин. Ранга бентон сип сиёҳ. Мана состояни балонҳои мошин. Ин намуд аз қафои мошин дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ман дохили салони мошин, чор электроойна. Коробка автомат, монитор дорад, дӯстон, мультируль. Аввал мекунем, мошина успеть мекунем, мошина тозашу биёйтон. Документҳо ҳама солона, 100%, дӯстон. Нархша 160 000 сомон фурӯшиам, боз муомила мешавад. Телефон барои маълумот чанд, ака, телефон? 92 970 00 03. Махсус бошад, телефон мекунем, савдока нархи дастрасро мегирем, дӯстон. Успеть кунедтон, лайка фаромӯш накунедтон. Мошини навбатии мо Тойота Вокс, дӯстон, соли барориш 2016, мошини вагонне, мотор ду, бензин. Мошина медон, қаду қоматиша медон, мошин просто мошини бомба. Ин состояние балон, яъне види қафои мошин, дӯстон. Семейный, оилатон ки агар чанд кас мебарад, як ҳашт кас ми, 10 кас мебарад, ба ҳазур любой ҷо рафта мебитавонад. Дохили салон чор электрооина. Ким чанд кас мебарад ин мошин? Коробка автомат, монитор дорад, мультируль, дӯстон. Мен қафошандиам, монитораш баст. Нархша 160 000 сомон фурӯшам, боз муомила мешавад. Документҳо ҳамаш сопқа, солона, 100%. Телефон барои маълумот 93 427 00 00 ба телефон мекунем, мошин савдо кара мегирем, дӯстон. Успеть кунедтон, фурӯхтааст ин, вай нашавад бо комментарий. Мошини навбатии мо Хундай Гренҷер, соли барориш 2015, вагон, дӯстон, мотор се, сӯзишворӣ, бензин. Морди нав. Морди нав, ранг сабз, сафед. Мана ин состояние балонҳои мошин, наппанав. Ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин чор электрооина, оиначош электроника, сиденье лифт, сиденье кожа, обогрев сидений, коробка автомат, старт стоп, мультируль, полный наворот, дӯстон. Пробега чанд, како? Нархши 135 000 сомон фурӯшиам, боз муомила мешавад, дӯстон. Документҳо чӣ ко? 100%. 100%, солона, ҳамааш солона, 100%. Телефон барои маълумот 92 774 89 02 ва телефон мекунем. Маъқул шудагӣ бошад, мошини савдо кара мегирем, дӯстон, нархи дастрас буда. Успеть кунедтон, лайка фаромӯш накунедтон. Айо коро. Kia Sportage, соли барориш 2016, мошин вагон, дӯстон. Мана мошини экономичный дакон. Мана мотор 1,7 дизел. Ин состояние балонҳои мошин. Ин намуд аз қафои мошин, дӯстон. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салони мошин чор электроойна, оиначош электроника, коробка автомат, сиденье кожа, старт стоп, монитор дорад, мультируль, полный наворот нишон, дӯстон. Т50 панорама. Нархша 175 000 сомон фурӯшиам, боз муомила мешавад, дӯстон. Телефон барои маълумот 11 661 66 66 ба телефон мекунем. Агар маъқул шудагӣ бошад, лайка фаромӯш мекунем, мошина савдока нархи даст расми мегирем, дӯстон. Успеть кунедтон. Боз омода мошина наздик бинтон, маълумоти бештар аз худем соҳиби мошин гиртон. Лайка фаромӯш намекунем, дӯстон, то охир видеои тамошо мекунем. Рафтем.